дар семинари кишоварзие ки дар корхонаи муштараки Тоҷикистону Беларус ҷамъияти савумии пӯшидаи Агротехсервис дар шаҳри Ҳисор баргузор гардид, намояндагони ҳарду давлат Тоҷикистону Беларус ва кишоварзони минтақаи Ҳисор иштирок намуда зимни суханронӣ қайд карда шуд ки марҳилаи аввали ин корхона моҳи майи соли 2018 бо иштироки сарони давлатҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, он дар як сол имкони васлу насби 620 трактори гуногун тамға ва дигар таҷҳизоти соҳаи кишоварзиро дошт. Баъдан бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани навбати дуюми ҷамъияти савумии пӯшидаи Агротехсервис иқтидори пурраи он дар як рӯз ба 6 трактори гуногун тамға баробар гардид. Таъкид карда шуд ки мутобиқ ба талаботи хоҷагиҳои кишоварзӣ имкон аст ки дар ин корхона дар як сол беш аз 1700 трактори гуногун тамға васлу насб карда шавад. Истеҳсоли солонаи дигар таҷҳизоти кишоварзӣ аз ҷумла ядак ба 2600 адад баробар гардид. Семинари имрӯзе ки аз тарафи ҷумҳурии Беларус ҳаст, ин барои мардуми Тоҷикистон ки як ёрдами куллӣ ба деҳқонон оварда мерасонад. Дар оянда мо бо ҳамин давлати Беларус ҳамкорӣ мекунем, то ки ҳамин хел вохӯриёт бисёртар шавад. масъулон нақша доранд ки дар оянда ба кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла ҷумҳурии исломии Афғонистон низ тракторҳо ва дигар таҷҳизоти кишоварзии дар ин корхона истеҳсолшавандаро содирот намоянд. Аз ин хотир яке аз хатҳои васлу насби техникаҳои кишоварзӣ ба содирот нигаронида шудааст. Сегодня мы в Таджикистане представляем свою продукцию, а именно это семена картофеля, кукурузы, зерновых культур, льна масличного, рапса, готовы в дальнейшем сотрудничать с Республикой Таджикистан. Уже буквально через 2 недели будут высажены саженцы, которые мы завезли с Республики Таджикистан по договоренности между двумя президентами, заложен сад. Поэтому сотрудничество продолжается. Будем находить новые пути в решении поставленных задач. бояд тазаккур дод ки муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистону Беларус сол то сол рушду густариш пайдо менамояд ва фаъолияти корхонаи муштараки Тоҷикистону Беларус ҷамъияти савумии пӯшидаи Агротехсервис дар шаҳри Ҳисор ки аз ҳар ҷиҳат манфиатовар аст намунаи олии муносибатҳои тиҷоратии ин ду кишварӣ ба ҳам дӯст мебошад.